Дуруд, бинандагони азиз. Барномаи Ахбори Озодӣ барои рӯзи 9 июл аз студияи Радиои Озодӣ дар Прага пахш мешавад. Хабарҳои муҳим ва нави Тоҷикистону ҷаҳон бахши аслии барнома аст. Нигоҳе ба сархати хабарҳо. Дар пайи интиқоди Доналд Трамп аз раҳбарони Эрон, низомиёни Амрико мавҷи нави ҳамлаҳо ба Ҷумҳурии Исломиро роҳандозӣ карданд. Онҳо беморанд, ҳолашон дуруст нест. Мо ба онҳо гуфтем, ки рафта маросими дафнро ба ҷо оред. Ба ҷои ин дирӯз онҳо мушакборони киштиҳоро оғоз намуданд. Мансабдорони тоҷик мегӯянд, таваҷҷӯҳи ширкатҳои хориҷӣ ба конҳои маъдану минералҳои нодири Тоҷикистон афзоиш ёфтааст. Бештар сурма ва тилло ҷустуҷӯ мекунанд. 68-та супориши геологӣ, яъне ки дар 6 моҳаи аввали соли 2026 дода шудааст. Ҳам тир хӯрд, ҳам касе барои ин амал ҷавобгар нашуд. Хонаводае дар Балҷувон аз ҳукми додгоҳ норозианд. Ситоди марказии нерӯҳои мусаллаҳи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ё худ Сентком иттилоъ медиҳад, ки шаби гузашта дар манотиқи соҳилии Эрон тахминан 90 ҳадафро мавриди оташ қарор додааст. Хабаргузории Франс Пресс аз қавли фармондеҳони амрикоӣ овардааст, ки дар натиҷаи ин амалиёт пойгоҳҳо ва анборҳои мушакиву паҳбодӣ ва роҳҳои икмолоти низомӣ дар ҷануби Эрон зиён дидаанд. Расонаҳои эронӣ иддао доранд, ки бар асари ҳамлаҳои ахир камаш се нафар ба ҳалокат расидааст. Дар ин бора ҳамкорам Искандари Хоҷамирзода тафсилоти бештар дорад. Низомиёни Амрико таъкид мекунанд, ки баъд аз изҳороти президент Доналд Трамп дар бораи тамом шудани созиш бо Эрон, Ҷумҳурии Исломӣ ҳадафи ҳамлаҳои нав қарор гирифт. Трамп рӯзи 8 июл дар Анкара дар ҳошияи нишасти раҳбарони кишварҳои узви паймони НАТО бо ишора ба ҳамлаҳои Эрон ба Кувайту Баҳрайн раҳбарони Ҷумҳурии Исломиро фиребгару дурӯғгӯ номид. Онҳо беморанд, ҳолашон дуруст нест. Мо ба онҳо гуфтем, ки рафта маросими дафнро ба ҷо оред. Ба ҷои ин дирӯз онҳо мушакборони киштиҳоро оғоз намуданд. Аз ин рӯ шаби гузашта мо ба онҳо исобати вазнин расондем, тахминан 20 баробар бештар аз ҳамлаҳои онҳо. Ситоди марказии нирӯҳои мусаллаҳи Амрико ё худ Сентком дар шабакаҳои иҷтимоӣ навиштааст, ки зарбаҳо ба Эрон бо ҳадафи таъмин намудани равоҳои озоди киштиҳо дар гулӯгоҳи Ҳурмуз раҳандозӣ шудаанд. Расонаҳои эронӣ гузориш медиҳанд, ки шаби гузашта таркишҳо дар шаҳрҳои бандарии Бандарабос, Канорак ва Чобаҳор ҷой доштаанд. Ҳамчунин баъзе аз манбаъҳои мустақил дар бораи таркишҳо дар вилояти Систону Балуҷистони ҷануби Эрон гузориш додаанд. То замони нашри ин гузориш ягон хабаре дар бораи иқдомҳои ҷавобии Эрон ба ин ҳамлаҳо нашр нашудааст. Иёлоти Муттаҳида шаби сешанбе ба чоршанбе Эронро бо ҳамла ба се киштии тиҷорӣ ҳангоми гузаштан аз гулӯгоҳи Ҳурмуз муттаҳам намуда, пойгоҳҳои соҳилии Эронро ҳадаф қарор дод. Ҳамзамон бо он Амрико муҷаввизи байналмилалии фурӯши нафти Эронро беэътибор кард. Ҳаводиси ахир ҷиддитарин буҳрон аз замони имзои эъломияи тафоҳуми Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Эрон арзёбӣ мешавад. Бар пояи ин санад, ки моҳи июн имзо шудааст, дар муддати 60 рӯз ду ҷониб бояд душманиҳоро канор гузошта, равоҳои озоди киштиҳо дар Ҳурмуз кафолат дода мешуд. Дирӯз дар пайи анҷоми нишасти раҳбарони НАТО Доналд Трамп, президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ба Амрико баргашт. Ҳамкорам Хиромон Бақозода дар як тамоси видеоӣ бо сухангӯи Департаменти давлатии Амрико Элизабет Стикни, ки ҳамчунин дар Анкара қарор дорад, хост натиҷаи нишасти НАТОро хулоса кунад. سلام بر شما و بر بینندگان محترم رادیو آزادی. به گفته پرزیدنت ترامپ، نشست ناتو بسیار موفق بوده. ما میخواستیم که کشورهای عضو ناتو هزینه های دفاعیش را افزایش بدهند و همه کشورهای عضو ناتو تعهد کردند که هزینه های دفاعیش را افزایش بدهند. Ҳамкорам аз хонум Элизабет пурсид, ки дар ин ҷаласа, он гуна ки пешбинӣ мешуд, дар робита бо ислоҳоти стратегии ояндаи НАТО иттифоқи назаре ба даст омад. ائتلاف ناتو باید برای هر نوع تهدید آماده باشد و مهم است که برای رسیدن به این هدف ما بیشتر همکاری کنیم. بنابراین همه کشورهای عضو ناتو به این همکاری تعهد کردند. Ҳафтаи гузашта дар Вашингтон ҷаласаи муҳими вазирони корҳои хориҷии Тоҷикистон ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Сироҷиддин Муҳриддин ва Марко Рубио, барпо шуд. Изҳороти расмиро мо дидем, вале чунин ба назар мерасад, ки ҳамкорӣ дар соҳаи истихроҷи маъдан дар ин гуфтугӯ муҳимтарин бахш буд ва аз ҷумла бархе матолибе ҳам нашр шуд, ки тарафҳо дар заминаи истихроҷи сурма ба мувофиқа омаданд. Ҳамкорам аз хонум Элизабет пурсид, ки то куҷо ин дуруст аст. وقتی که در مورد آمریکا و تاجیکستان صحبت میکنیم، در مورد فرصت های همکاری صحبت میکنیم و همون قسمی که شما گفتین، هفته پیش وزیر کارهای خارجه آقای روبیو با وزیر کارهای تاجیکستان در واشنگتن دیدار کرد و آنها در مورد گسترش فرصت ها صحبت کردند. هر دو کشورمون علاقمند به گسترش همکاری تجاری، همکاری امنیتی و همکاری بهداشتی هستند و هم موضوع معدن ها مطرح شده، ولی بهتر است که در مورد جزئیات این گفتگوهای خصوصی صحبت Ҳамкорам Хиромон Бақозода аз Элизабет пурсид, ки яъне ҳанӯз машваратҳо идома доранд? تا جایی که من میدونم این موضوع، موضوع معدن ها مطرح شد، ولی بهتر است که بیشتر در مورد جزئیات صحبت نکنم. Ташаккур аз Элизабет Стикни. Бинандагони арҷманд, сухангӯи Департаменти давлатии Амрико бо саволҳои Радиои Озодӣ посух дод. Агар шумо ҳам дар ин масъала назаре доред, дар саҳифаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба баҳс ҳамроҳ шавед. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Дар Тоҷикистон ҷустуҷӯи конҳои нави маъдану минералҳои нодир ва омӯзиши онҳо афзоиш ёфтааст. Саридораи геологияи Тоҷикистон мегӯяд, ҳоло даҳҳо ширкати дохилӣ ва хориҷӣ ба коркарди маъдану минералҳои нодири Тоҷикистон машғуланд. Таваҷҷӯҳи ширкатҳо ба коркарди конҳои сурма ва тилло бештар шудааст. Барод Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ ба нишасти матбуотии саридораи геология рафтанд ва ин гузоришро омода намуданд. Дар саридораи геология аз бештар шудани таваҷҷӯҳ ба истихроҷи маъдан дар Тоҷикистон хабар доданд, вале Илҳомҷон Оимуҳаммадзода, раиси ин ниҳод, дар нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт, шурӯи корҳои омӯзишӣ аз сӯи ширкатҳо тартиби хос дорад ва вақт мехоҳад. 68-та супориши геологӣ, яъне ки дар 6 моҳаи аввали соли 2026 дода шудааст. Ин мансабдори тоҷик дақиқ шарҳ надод, ки кадом ширкатҳо дар ин муддат ба омӯзишу истихроҷи маъданҳо дар Тоҷикистон фаро гирифта шудаанд. Як намояндаи ин ниҳод, ки нахост номаш зикр шавад, афзуд, муроҷиати ширкатҳо нисбат ба 6 моҳаи соли гузашта 20% зиёд шуда, таваҷҷӯҳи бештар ба истихроҷи сурма ва тиллост. Сурмаро дар соҳаи энержии барқароршаванда, аз ҷумла дар истеҳсоли батареяҳои офтобӣ ва ҳамчунин мошинҳои ҳарбӣ ҳам ба кор мебаранд. Раиси саридораи геология ҳарчанд омори истихроҷи маъданҳоро ба салоҳияти Вазорати саноат гузошт, аз чанд ширкату кон ном гирифт. Аз ҷониби ширкатҳои чинӣ ва амрикоӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон танҳо аз ҷониби ширкати Эса Минералс ба корҳои истихроҷӣ дар чи аст, кони нуқраи Якҷилва амалӣ карда мешавад ва дигар аст, ин ширкати муштарак аст, ширкати рушди Хайтоу Энерҷи. Ин ба омӯзиши, яъне ки маъдани литий машғул ҳастем. Ин ширкати муштарак аст ва дар маҷмӯъ он иҷозатномаҳое, ки аз ҷониби мақоми ваколатдори давлатӣ дода шудааст, дар маҷмӯъ ҳамаи ширкатҳо ширкатҳои ватанӣ ҳастанд ва ширкат, баъзан ширкатҳое ҳаст, ин ширкатҳо ширкатҳои муштарак ҳастанд. Истихроҷи маъдан як бахши муҳими иқтисоди Тоҷикистон аст, вале ба назари мақомот рушди ин бахш бе сармоягузории хориҷӣ мушкил аст. Баъзе аз иқтисоддонҳое, ки Радиои Озодӣ бо онҳо ҳамсӯҳбат шуд, аз он нигаронанд, ки Душанбе дар ин соҳа низ бештар пойбанди як ё ду кишвар мондааст. Ишораи онҳо ба ҳузури густурдаи ширкатҳои чинӣ дар бахши истихроҷи сарватҳои табиии Тоҷикистон аст. Дар ҳоли ҳозир калонтарин конҳои истихроҷи маъдан дар кишвар, аз ҷумла конҳои тилло ва нуқра, дар ихтиёри ширкатҳои чин аст. Раисҷумҳури Тоҷикистон рӯзи 7 июл дар ноҳияи Айнии вилояти Суғд корхонаи металлургии сурмаро ба истифода дод, ки марбут ба ширкати Талко Голд аст. Ҳарчанд мақомот ошкоро намегӯянд, бахше аз саҳмияҳои ширкати Талко Голд аз соҳибкорони чинист ва дар рӯзи 7 июл дар канори раисҷумҳури Тоҷикистон баъзе аз мутахассисони чинӣ ҳам дида шудаанд. Дар Саридораи геологияи Тоҷикистон аз гуфтани саҳми ширкатҳои хориҷӣ дар истихроҷи маъдан худдорӣ намуданд. Ҳоло ба мавзӯи дигар бармегардем. Наздикони Саидумар Ҳусайнӣ, муовини зиндонии раиси ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ, аз идомаи фишор ба ӯ ва вазъи нохуби саломатиаш дар маҳбас шикоят доранд. Ҳусайнӣ 65 сола аст ва бо айбномаҳои ба гуфтаи наздикону ҷонибдоронаш беасос ба ҳабси умрбод маҳкум шудааст. Муҳаммад Иқбол Ҳусайнӣ, писари Саидумар Ҳусайнӣ, рӯзи 9 июл ба Радиои Озодӣ гуфт, пас аз ҷарроҳии сутунмуҳра дарди пойҳои падараш дубора хуруҷ карданд ва фишори хун низ ӯро ҳамвора азият медиҳад. Ба қавли ӯ, шароити зиндон ва нороҳатиҳои давомдор вазъияти Саидумар Ҳусайниро бадтар кардааст. Масъулони раёсати зиндонҳои Вазорати адлия ба зангҳои хабарнигори Радиои Озодӣ посух надоданд. Онҳо дар гузашта ҳар гуна фишор ба намояндагони зиндонии мухолифонро напазируфта буданд. Абдусаттор Бобоев, раиси Кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонон, шиканҷаи Ҳаид ва Ҳусайниро маҳкум кард. Набояд ки инҳо, вақте ки ҳукми абад мегирад як зиндонӣ, барои ӯ аз ин дигар ҷазои сангин нест. Чаро ки бояд бо инҳо фишор биёранд? Чаро онҳо фикр накунанд, ки инҳо ҳам инсон ҳастанд мисли инҳо ва онҳо ҳеҷ шомили онҳо ҳеҷ вақт ҳеҷ гуноҳе накарданд. Танҳо гуноҳи онҳо он фаъолиятҳои сиёсии онҳо буд. Инҳо ҳама медонанд, ҳатто худи ҳамон кормандони зиндон ва мақомотҳои боло то дигар роҳбарони ҳукумат медонанд, ки ҷурми инҳо фақат фаъолиятҳои сиёсии инҳо буд. Саидумар Ҳусайнӣ, ки аз соли 2010 то 2015 вакили парлумони Тоҷикистон буд, моҳи сентябри 2015 ва дар пайи як ошӯби ба гуфтаи мақомот нофарҷом дар Душанбе дастгир шуд. Дертар ӯро ба ҳабси абад маҳкум карданд. Маҳмадалӣ Ҳаид низ бо айни иттиҳом ҳукми абад гирифт. Созмонҳои байналмилалӣ ин ҳукмро сиёсӣ ва беасос дониста буданд. Сипос, ки барномаро тамошо кардед. Агар хоҳед, ки аз хабарҳои рӯз бехабар намонед, сомонаи Озодӣ орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Тиктоку Телеграм, Фейсбук, Инстаграм ва Ютубу Иксро пайгирӣ кунед. То барномаҳои дигар, Худо нигаҳдор.